Салом алейкум тамошобинон. Салом. Рустами кал. Кал ба маънои латински шина бо мегӯмад. Бо хафанашае ки калат гуфтам. Видеота дидам бародар хта пешдирои масҷид гирифта ҳамхе насиҳат каисти не ки дар назари ма ку ин насиҳатҳои таранги ҳамин бо инаи чандум бошид байни реперо да куни лич медавӣ. Ту мегӣ ки бародари 8сола Исусу ма хай намедонам дар байни шумо чи халухали хайми раст намедонӣ дар байни маву ҳамун чӣ гапай гиҷо ту медироӣ дар байн якумш дуюмш ки мо чӣ хеле набошем как хай мо реперем байни хидмонаи коро ту репер набошӣ гиҷоинем байн да хита қуш мекунӣ ё ки тура ягон кас фимида мондаи дар байн тарозуи чи ту абачат ту сун ҳо ман нагла вақти мара призам ман нагла ҷавоб додам ки сун ту барои чӣ кор кардӣ инами ту видеота ма та гарантия метавам ту баъди видеои маю шаҳбоза дидӣ видеои хидмат охара дидӣ ту барои просмотр киштагӣ хита ту мекишӣ хита ягон просмотр гирам гуфта лайку подписчик накиш хита агар ба фикрум суме ки мада предлагал кан тура биган ту ба фикрум дар он блогот куни личам меброй кунта нишон метӣ ба фикрам галӯи чи ту мара ягон ма ай видеои ту ку мақсади тура